моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом тамошобинони азиз, барномаи имрӯза дар бораи яке аз шахсиятҳои машҳури имрӯза дар ютуби тоҷик, директори канали Авлод Медиа Барон. бисёранд корҳое ки сабаби машҳур гаштани Барон шудааст. биёед дар ин барнома мефаҳмем барои чӣ Барон машҳур шид. якчанд сол ақиб меравем ва оғоз мекунем айкору фаъолияти Барон дар реп. гурӯҳе буд бо номи Хидзона ки ӯ вақтҳо фақат рекое мекарданд ки репи сиёҳ ном дошт. рости гап ӯ вақт аудитория ки ҳамин намуди репа гӯш мекард ва писанд медошт бениҳоят кам буд. эстрада нафақа рафти ай африка нигер омад шоубиз ясабе бибер эстрада нафақа хал реп пушта нафақа. баъдан лейбл ё ин ки як группаи дига шуд ки ном гирифт Хезе Авлод. барои чӣ группа ё лейбл то ҳозира худмонам хит кардагӣ нестем. Парандаям мукобунда шидори табори тайлокам окомедин боблокам навек кокомбайни бойда тарай кафой брукот задани кори кахалай дай палакимо мазамо бамазай чашидам дермари заразай джеретермитай даде дасти динамит я борхушу фикр капеше муроджиате фит катет беки настройта пошел нахуй гандо нигом наки кафота давай топаго ҳамун замон студияи айтим ё группаи айтим маззаи репи тоҷикиро мегрезонд. бисёр буданд трекое ки аз студияи айтим мебиромаданд хит мешиданд. ҳама сермухлистарин реперо дар студияи айтим буданд. аз қабили Абада, Элон, Шон МС, Навик МС, Ралик, Йоген ва ғайраҳо. барои чӣ мо ин номову студияи айтима ном бурдаем? барое ки барои машҳуртар шидани Хезе Авлод маҳз студияи айтим батлое ки рептиҷе ташкил мекард сабаб шид. аз тарафи рептиҷе чӣ маросиме ки ташкил карда мешид ҳатман Хезе Авлод активна иштирок мекард. гуфти гапо хуни бачо дар реп меҷӯшид. Барон дар чӣ баромаде мебиромад трекоша мехон уҷа номои бисёр участникҳои Хезера мегирифт ки то ҳозира баъзе мухлисои Хезе намедонанд ки ваё киёнд. Барона ҳамчун лидери Хезе Авлод медонистанд ва аз сабабҳое ки дар трекҳо ғамзадаву нигер гуфта мешид Барон ва Шон МС душман ҳисоб шиданд. бисёри участникҳои Хезе Авлода батл машҳур кард. ҳамун замонҳо хондани Барон дар байни реперо бениҳоят фарқ мекард. агар ки камтарак репа ҳис кунем. рости гап касми чиз ки мехонд ва талант пушти парда мемонд бигӯям хато намекунем. чунки кам буданд нафароe ки қабул мекарданд ё ин ки мефаҳмиданд гапҳову техникаи Барона. финали батлери сол буд ки рептиҷе ташкил карда буд байни Стёпа ва Райдер. рости гап ӯ қаодама дар батл то ҳозира ягон кас надидай. ин ду нафар легендаи батлои тоҷикӣ шиданд. дар ҳамин замон як хайпе пайдо шуд ки то ҳозира як хел вақт ягон ҷода гапош мебирояд. батли 6-1. ин хайп барои чанд касо фоида овард ва барои чанд касо зарар. фоидааш мисол шахсиятҳоеро ки кам-кам мешинохтанд Шон МС номошона гирифта визв дод ва барои ӯро ин хайпи хуб буд. аз зарараш боша финали Стёпа ва Райдера камтар тишинатар кард ва Элон ки дар разбори Шон Элон гуфт ки батл намеша ва ҳамин хел ҳамун батл нашид, яъне прав биромад, лекин зарар шадид. ин аз ҳисоби мафкураи паст доштани баъзеҳо аст. барои Барон ин шанси хуб буд барои маҳорати худша дар майдони батл нишон додан. байни Шон МС ва Барон атветшапаки маҳшар шид, лек ҳамин хел батл нашид. аз ҳамун замон рақобат байни Барону Шон дар дуруни реп буд, гарчанде агар ба каларам нагиранд. дар байн батли Честер ва Барон шида буд ки барои мухлисои Хезе Авлод як ғалағула дароварда, лек ин хайп фоидаи калон накард. хулас сол омада расид ба 19-20 замони Абдурозиқ. ҳо мумкин баъзеҳо ҳозиҷда доштанд ки ман мегӯм ки Барон аз пишти Абдурозиқ машҳур шуд. не бародар, ин фикрҳо хатоанд. мумкин фаромӯш шуда бошад барои баъзеҳо навори фоҳишаҳо. ин видео ҳамун шабу рӯз ютуби тоҷикиро меҷумонд, лек дер давом накард.
барои амалшон Барон, Рустам, Шахер ва Юсуфа ба ҷавобгарӣ кашида буданд. Хайп гирди атрофи Баронда бисёр мешид, лек маҳз ҳамин навор Беҳрӯза дар атмосфераи блогерӣ ёрдами калон кард ва ин проект идеяи Рустам Ашуров буд. Авлод медиа аллакай дар тоб буд ва Барона хушрӯякак мешинохтанд. Абдурозиқ боша видеош дар ҳархи канало мебиромаду қиссаи одамо медиромад. Абдурозиқ боша бехабар дар кӯчаҳо суруд хонда мегашт. Барон Абдурозиқро ба Душанбе овард ва ҳамчун продюсер кору фаъолияти ӯро пеш мебарад. нафаре ки Барона барои Абдурозиқ таъна карда ягон чӣ мегӯянд, фикр мекунем агар барои Абдурозиқ писанд намебуд ё ки ягон шубҳа медошт, давно мерафт. Абдурозиқҷон куҷо мерем? Худо хоҳад шаҳр тамошо. Гап нест. Берем. Хати Абдурозиқҷон я сайр гашт кунем. Чӣ гуфти Абдурозиқ? Мерем. Мере? Тайёрӣ? Рафтем. лек ҳамчун додар бо уст ва ҳазор маротиба аз оне ки барои қиссаи мардум дар кӯчаҳо мехонд, дар канали худ ва барои таъмин кардани оилаи худ кор кунад беҳтар аст. бале, бадани Абдурозиқ ба канали Авлод медиа ва Барон пешравии машҳурӣ овардай, лек то ин замонам аллакай Барона хушрӯякак мешинохтанд. Рости гап ин кор бояд давно мешед, чунки маҳорате ки Барон дар реп дошт ё ин ки дорад, лоиқи дар реп ситора шидан буд ва Абдурозиқа овардаву корро пеш бурданам тонистанд дар кор. Чӣ хеле мебинем Барон ай уҳдаи ин кор хушрӯяк биромадааст. албатта ҳамаи кору фаъолияти дунё ивазшавандаe ва мо ба Барон ва гурӯҳи эҷодии Авлод медиа пешравӣ хоҳонем. бигзор ҳамеша дар сафи пеш бошад. бешубҳа гуфтам мумкин аст ки Барон дар репи тоҷикӣ айни ҳол ситора шид, на танҳо дар реп. байни ҳунармандони эстрада низ ӯро хуб мешиносанд ва ба ҳар хел маъракаҳо даъват мекунанд. Tegareni ba mazai rangi tenes dari zamin tei balantara kosmos. Da sale moi mai da osmona moi mai rangi tenes tegarostros. Tegareni ba mazai rangi tenes dari zamin tei balantara kosmos. Da sale moi mai da osmona moi mai rangi tenes tegarostros. Модели пеш Instagram да вақте укар мена ай удан нест ганда Днём рушан меша вақте да сторис механда И дарандай ваши да пешит меша панда Те да подписчик ма ай даврай алиф бобе Instagram сторис аруз мекам тамошо тыраты Яка да байни миллион Тегарени ба мазаи ранги тунест даи замин Тei балантаrai космос Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tănes de garostros Tegareni ba maza Rangi tănes da ilzam Tăi balantara cosmos Da sale moi mai, da osmona moi mai Rangi tănes de garostros Чизе байни мода меша тарафи бади шанаби Мадам мефора вақте ма гап мезанам те хапи Хета қауқи наги По-любому те айтаги Трада майда кита медидама мегуфтам май Зиндаги не стаю со Мера си ба ҳава со Та ай софи да со Те дехтари расо Тера то имрӯза ба эркаги кадан калоне Ки имрӯз тера мехара барон ба миллион Тегарени ба мазаи ранги тунест даи замин Тei балантаrai космос
Асали муҳимаи да осмонам муҳимаи ранги ту нест дигар рост дигарини ба маза ранги ту нест дайфзам туи баландтарай космо асали муҳимаи да осмонам муҳимаи ранги ту нест дигар рост айни замон рэп мисли пешина танҳо як ситора дошта наметавонад. имрӯзҳо ютуб бисёр чизора иваз кардагиай, яъне мисли пеш танҳо як каса гӯш намекунанд. имрӯзҳо дар ютуб байни реперон бисёр аз нафарое ки шумораи зиёди мухлисон доранду дар топ ҳастанд. аз қабили Шон МС, Ралик, Навик, Лен, Райдер, Стёпа ва ғайраҳо. умедворем каме ҳам бошад ба шумо маълумот дода тавонистем. барномаи ояндаро дар чӣ мавзӯъ дидан мехоҳед дар комментария нависед. хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. то барномаи оянда.